Ассалому алайкум ҳавотони азиз. Имрӯзанги навори мо дар бораи еврозабор. Агар шумо дар як рӯз 50 ки 60 метр гирдои хонатонро маҳкам кардани бошед ва шумо тавсия метем ки еврозабор маҳкам кунед. Ҳам бо тезтар гирдои хонатонро маҳкам кардан метавонед. Иншоалло бу босифат аст. Касоне ки ҳамин гуна еврозабор гирдои хонааш ёки забор карда маҳкам карда бошад, фикротона бемалол дар комментария нависед. Чӣ хел буромадааст ва сифатош чӣ хел аст, барои шумо чӣ хел хизмат кардааст. Акнун бошад манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Наврӯз, яъне ки Чапаев мешавад. Дар инҷо як сехи нав кушодаги нархош хати барои шумо шинос мекунем. Чанд сомона ва чанд километр дастафкаш ҳаст. Ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Ҳозир манзила боз як бор дига барои шумо пурратар мефаҳмонем. Деҳаи Наврӯз, яъне ки Чапаев, нигоҳ кунед 200 метр пас маркази Чапаев мешавад. Ина қади раҳда бачаҳо мондаги еврозабори параша мондаги ина дар қади раҳ истодааст. Ина бинед инсони азиз, ай тарафи Калхозобод омадем инсони азиз, қади раҳда еврозабора мондаги дизайн карда буровардаги метавонем барои шумо краса кардан медиҳад, договорно мешавад. И парада ина бачаҳо сехра кор кардасе, оз якум рафта чанд метрай чанд сом мешавад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. дӯстони азиз, манзила пурратар фаҳмида бошед. Акнун мо нархош хати суҳбат мекунем. Дар инҷо аз 20 намуд зиёд дизайнош ҳаст. Ҳозир дар инҷо сеташа мондаги. Агар шумо харидорӣ кардани бошед, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, занг мезанед, дар WhatsApp барои шумо дизайнош мепартоед, кадом дизайн маъқул бошад, ҳамон дизайн барои шумо тайёр карда медиҳад. Акнун нархош тамошо кунед дӯстони азиз. Якум очрат 30 километр дастафкаш ройгон аст дӯстони азиз. Бо диққат тоқиша тамошо кунед. Ҳозир ин размермон бисёр кас нафаҳмида бошад, размера фаҳмида метем. Дарозиш 2 метр мешавад. Агар 4 та пролет мондана бошед, 2 ба 2 мешавад. Ҳар як листмон 50 сантиметри, яъне ки ин 4 та мондаги, 4 таш 2 ба 2 мешавад дӯстони азиз. Ҳамин 4 таш дӯстони азиз 350 сомон то 30 километр бурда медиҳад. Бор мекунад, таи дарозатон мемонад, худатон фуроварда мегиред. Агар 450 сомон диҳед дӯстони азиз, бурда часпонда установка карда медиҳад. 30 километр дастафкаш хати дӯстони азиз. Кадом дизайнаш маъқул бошад, ҳама нархош як хел мешавад. Ана акнун краска кардани бошед, краска карданаш 130 сомон ҳамин як пролётша, яъне ки 4 тагаш. Размери 2 ба 2 ша 130 сомон ба краска карда метиҳад. Ҳама краска ҳаққи хизмат усто дарош ба дохил мешавад. Усто омада часпонда бемалол краска карда метавад. Хулас 4 тагаш 350 сомон бурда медиҳад, худатон фуроварда мегиред. Установкаш бошад 450 сомон. Краскаш кардани бошад 130 сомон ба краска карда метиҳад. Ин краска кардагиш, инро бинед дӯстони азиз, ин парозир тайёр карда рехта мондаги, ин оли краска кардаги нест дӯстони азиз. Ина бинед кадом дизайнаш маъқул бошад, барои шумо каталогша парса медиҳад, бемалол занг зада муроҷиат карда мегиред. Акнун ино ҳозир 4 тагаш буд, яъне ки 2 ба 2 буд. Акнун 5 тагаш ҳам ҳаст дӯстони азиз, яъне ки 2.5 ба 2 метр мешавад. Баландиш 2.5 метр мешавад, бариш 2 метра. 5 тагаш дӯстони азиз 450 сомонда хонатон бурда мемонад то 30 километр, 30 километр зиёд шид бо договорно мешавад. Ино форланд доранд, мошин хати худашон мебаранд, мефуроранд худохат. Акнун 450 сомон бурда хонатон мемонад. 5 тагаш бошад, установкаш хати 550 сомон то 30 километр бурда мечаспонад. Акнун бошад дӯстони азиз, тарафи сех мезгарем. Дар он ба чанд қа симин қуш кардеса, сеткоша чӣ хел мондасе, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем, нишон медиҳем. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Видеомо маъқул шидаста боша, якта лайкора фаромӯш накунед дӯстони азиз. Касоне ки ба дар як рӯз 50-60 метр гирдои хонаша маҳкам кардани бошад, марҳамат еврозабора тақдим мекунем. Ҳамин видеоро максимали поделиса кардана фаромӯш накунед. Ипара ина форланд дорад дӯстони азиз. Ина почаҳошон, ина дизайноша бинед. Уже тайёр карда мондаги барои шумо кадом дизайниш гулиш маъқул бошад, марҳамат дар рӯи экран рақамош ҳаст, WhatsApp дар муроҷиат мекунед. иншоалло барои шумо дизайноша парта медиҳад, маъқул бошад, бемалол рафта мечаспонед иншоалло. Ҳозир акнун сех рафта коркуниша нишон медиҳем. бисёр кас мумкин намедона, бо мефаҳмонем. Хоб як ҳамин паралёташ дӯстони азиз нигоҳ кунед, як донаш баландиш 50 сантиметр, дарозиш 2 метр мешавад, ғавасиш 4 сантиметр дӯстони азиз. 4-5 ҳам хел мебурояд дӯстони азиз. ҳам хеле. Агар 4 та монде 2 метр мешавад, 5 та монде баландиш 5.5 метр мешавад. 5 тагаш. ина дӯстони азиз, бачаҳо ҳолабоша равған карда расвор тайёр кардисай. Хоб мо пурсидем ки дар як ҳамин пролёт, яъне ки 4 тагашда як пролётда чанд та қопча симент расход кардем гуфтам. Ин як қопча мақсад хуш мекунем, симент хуш мекунем. Маркаи ана ҳозир нишон медиҳем 500 хуаксини 500 хуш мекунад.
یعنی که размери 2 ба 2 ба 1 қоб симент медиҳад дӯстони азиз мустаҳкам. ина ҳар як забор ба ҳамин гуна сим мемонад, сими стальной, яъне ки вай шикаста намеравад. анакунун даруни ҳамин забор ба аксеп, шебёнка, симент хуш карда ина тайёр карда ист. ҳозир вибро қати ҳамашан туғриш мекунад. ипарада ина рехтагиай нишон метавонем. ина дӯстони азиз тамошо кунед. ина нав ай тандир буромад. тамошо кунед. бемалол шумо заказ кунед мешавад. ай 30 километр зиёд чид договорной мешавад дастафкаш. агар то 30 километр боша расонида медиҳад бепул. чанд пролет боша худохат рақамҳо дар экран ҳаст. занг зада мепурсед дӯстони азиз. ипарадам ина ҳозир як дизайни навшам ҳаст. қади рах бароварда мондагӣ нишон медем. сименташ хуб аст дӯстони азиз. ҳозир нигоҳ кунем бо як бор дига мефаҳмонам шумода. ин ҳозир ина краска нокардагиш. агар краска карда небошед ҳамин пролетша 130 сом краска метиҳад. хулас ҳамин забор ба размери нигоҳ кунем 2 метри хелишам баландишам 2 метр. ҳаминда як қопча симент рафтаги, яъне ки коаксили 500 як қопча 50 кило симент рафтаги. қадри ра дӯстони азиз ҳамин хел гузаштен бемалол чашмотон меғалтад даромада пурсен нархош бо чӣ хел мешавад. мумкин иншоалло бо зиёдтар гирифтем бо ягон сум муомила дорад. стумош аслина дӯстони азиз стумош ба дуруш ба сим мемонад. ҳамун стальной сим қати каркас мекунаду хушук карда мемонад. ипарада ина стальной симоша мондагия. тамошо кунед. ин барои стумош аст дӯстони азиз. акунун якум бор навор нест, чанд бор мо ҳамин дар бораи евразабор видео кардагимон. бисёр кас бо истифода бурдагия дар гидои хонашон тайёр карда забор карда мондагия. хай мо медонанд касоне ки ба ҳамин гуна евразабор дар кор бошад марҳамат. ина ҳозир як листмон тайёр шид чапа мекунад. тамошо кунед ку кадом гул меброяд. ё бисмиллаҳи раҳмони раҳим. хоп ана кани чӣ хел биромад. ин дӯстони азиз як гулмон тайёр аст. кирпичный вариант. дӯстони азиз дизайнош бисёр аст. бемалол занг зада муроҷиат карда мекунед. рақамҳо дар зери навор ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат кунед. агар аз номи канали колхозобод гап зада иншоалло боз ягон сум скидка тавқӣ дода мешавад. дӯстони азиз касоне ки ба ҳамин гуна евразабор дар як рӯз 50 ки 60 метр гидои хонаатон маҳкам карда мебошед ҳамин видеоро максимали бо падил кардан фаромӯш накунед. хулас дар хизмати шумо бародаронҳо ҳаст. рақамҳо дар экран занг зада муроҷиат кунед. саломат бошед дӯстони азиз.